All Around the Production. Ой дили девона менола гап мезана ба хадай дарам фақат як садо пешаймонӣ надора суд гап габут осмонай мара да болои сарам ҳама садай ҷонҳо фақат тинести да барам ҳама соат вори туғрити хишру ма безеб неки бугохи то кайти мара мети фиреб дареғаи яды соле ки кати ты гузашт вақте рафти надиди чи хеай чашмереза аш да дили ма ишқ бид ты да пешониш паронди ма риштаи умед ба ты бастым ты канди ма хостам нахости без гуфтум ты рафти раҳи нафас ишқа ҷон ты хидат басти ба умеди ошиқое ки ишқат наметан фарёд кини ҷон ба фарёдат нарасан ҳода дили ма ишқ бид инама садошид агар ишқ байни ма ва ты бид ҷон куҷошид диламро бар ки бе дилбар намонам худамро бар ки бе ҳамбар намонам ишқат бас ки дарди сар шудам ман сарамро дор ки бе ҳамсар намонам диламро бар ки бе дилбар намонам худамро бар ки бе ҳамбар намонам ишқат бас ки дарди сар шудам ман сарамро дор ки бе ҳамсар намонам чашми ма чашми ты ту дихам рӯи ты нигоҳи масти ма дил ма шикасти ма дилбар набарда пора наки ишқи поки мара ҳардам ёд кардам серхам дар гардан мегардонам сурат албат ёддори ёри гори чори чори даста дар дастам дилро басте мастем ишқи ҷошама хоай нигоҳам да ситораҳоай ба умед ки касе дига ҳамувора нигаҳ дора ура мози ранги ма шиштагиай да хона ма уро фикр дорам у бошада фикри ман ба умед мегузара ҳар як рӯзи зиндагӣ ба умед ки тамом мешава як рӯз ҳамаи талхӣ як саҳар мехези ай хоб ба чеҳраи ханда эсеи мошиёна зиндагии шоҳона ки ҷоши ду дилбар ки ҷо рафтану қасам моши бо ма зиндаём вақти мемурдум бе чашмош диламро бар ки бе дилбар намонам худамро бар ки бе ҳамбар намонам ишқат бас ки дарди сар шудам ман сарамро дор ки бе ҳамсар намонам диламро бар ки бе дилбар намонам худамро бар ки бе ҳамбар намонам ишқат бас ки дарди сар шудам ман сарамро дор ки бе ҳамсар намонам